جیای سلطان قطی چوکا جنگ شدیم یس گیدت خودم کراچی هیچ گم نیست جونی ما یا سلطانک بدای غم شنخه میدونی وای ترانی دستوین بدرستی گو وای دروغگو به ای دروغگو را داشته در رکورد گینس ایستگیش بدن زیخ نشست که جونی ما بفراتگا یگون تمام کومی اومد نیشی مینیا взглядом обернись я рядом ты зих наша бе коми ове мягота кори ты ҳалай мақсад давдавш монда биё я чокт кун бай гапо ҳама сад фоизай ты просто аҳамияте кияй табарат бимрам да буйтай каши эй ты чикока деси чико кадам ты навака куни мара қапиди не ты не то фаҳмидӣ ба тоза кардани буда унҷа чизе буда ба фикрам тозаш кардам уже рута сиёнаку извращени рост мегӯ ку я бор нишон те ку бинем тоза шид чо кади братинар ҳичи ширинак ҳама қаёдет кардам ки ҷони ман адахта тинҷиай медони байни маву ту ҷурагия не ки аз самада ишқ тилш бидагиям ку қасам бахӣ тоқатам тоқ шида ки мехоҳам бигӯмад я люблю тебя ҷона рости гап марам да ту давно луба кардагим ҷони ма ай ростӣ ҳа ноламара нее чӣ гап шуд ҷон ман тара санҷида сабдум чӣ хеяки нафаҳмдум эй санҷиш бид ҳаромӣ извращенец чӣ хали санҷиш нахо бачанам хали бисанҷӣ ман бачаи май хали чизо отказ надорум фаҳмидӣ ту бояд хита биқапӣ ман ту да ягон осморангам ки да дихта отказ кунам бия бас кине чӣ хали бас кунем ҳози ту ҳамара риди гирифти кай фалонум кардӣ тира осон гуфтан ту хита метавонӣ қабида ман хита наметавон қабида бача будан осон нестай агар не байни ман ту ҷурагӣ неста бра лучшай ҳама сош ҳамида сихидмай мерам вана да чӣ кор мекунӣ чера по хунесай ман чӣ кор мекунам мочахари пир била давай эо бевача кӣ боша намедонам ростига ҳиҷрон аку пирс ё ҳиҷрон кани инҷа биё 1 минут аҳа ҳа андрей чӯ кади ӯ кавги дашти кия бая дугонамай чӣ ба мепаридагӣ дора мета вови қасаволам на тие намедонам хули истодай бра пирс майлиш 1 минут окей арӯзи хидмат бахшиш ҷон ҳама садай ҷон ту паре надорӣ не ки надоло хай чӣ хали бача маъқулайта дар танаш ягон хол дошта боша хол чӣ гуфт хол дошта боша кани пашолат суда баъд мехоҳ машқӣ боша ҳа качокат мефора ова девнаан чиян тамом баъд раққосаи зур боша раққос гуфт чӣ гуфт ова чокестан باید پیسات سکنه باشی خرطو بنام تای